удовольствие, привлечь миграцию. Также наши партнеры присутствуют. Баъзе душвориҳо дорад. Ба ғайр аз он, дар миқёси ҷаҳон ҳафт нишондиҳандаҳое, ки дар ҳалли масъала муроҷиат ҳастанд, меёр ба соли 2013 аз ҳафт нишондиҳанда шаш нишондиҳанда соли ҷорӣ беҳтар гардид, яъне ки дар доираи зиёда шаш маротиба кам гардид миқдори он нафарон, ки аз Россия ронда шуданд, зиёда се маротиба кам шуд нисбати он нафароне, ки аз Россия берунтара шуданд, ва он нафароне, ки патент гирифтанд, миқдори онҳо зиёда аз 150 зиёд карда шуд. Ҳуқуқвайронкунӣ низ аз ҷониби Тоҷикистон, аз ҷониби шаҳри Тоҷикистон ва Россия ин нишондиҳист хеле панҷоҳ, яъне ки таздиқи он аст, ки дар соли 2014 аз ҷониби Вазорати меҳнат ва хидмати муҳоҷират дар рапорти дигар дахлии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо, дар ҳамаи маҳаллаҳо, ҷамоатҳо кори иттилоотӣ хеле пурзӯр карда шуд. Албатта, ин натиҷаи хуб нест ва мекӯшем, ки дар соли оянда ин корҳо дучанд зиёд карда шавад. 2014 запрещен шуда, 2015 мехоҳем, ки бо кор кунем, сарбаланд, хуб ба ватани худмон дем. 2014 шумо дар рӯйхати ҳамон рондашудаҳо будед? Кай бозгаштед ба ватан? Ман 13 сентябр омадам. Ман ду фарзанд дорам, шукри Худо. Хай, баъди омадан чи, ҳамин пул проблема мешад, дига чи проблема мешад? Ҳозир ҷои кор намекунед? Официально ягон ҷо кор намекунем, официально кор нестам. Ҳар шукр, ина беҳтарӣ мекунем, алҳамдулилла, метиҳад Худованд ризқ, насиб метиҳад. Хай, буд Россия, буд. Иншоалло, Тоҷикистонам обод шавад, ҳамин саҳмгузорӣ кунем ба ҳамин ободии Тоҷикистон.